расман муҳорибаи довталабӣ дар вазни сабук байни якум рақами рейтинг Чарлз ду Бронкс Оливейра ва чорум рақами рейтинг Бенил Дариуш рӯзи 6 май дар турнири UFC 288. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза дӯстон, дар ҳақиқат барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро омода кардем. Барои ҳамин наворо то охир тамошо кунед, то ин ки аз ҳамаи ин хабарҳои тозатарин ва беҳтарин хабардор бошед, ки шаби гузашта баргузор гардид. чӣ гуна ки медонед, дар ин турнир ду варзигари тоҷик Фаридун Одилов ва Осимхон Раҳмонов баромад карданд ва ҳардуи онҳо дар якум раунд рақибони худро шикаст доданд. Фаридун Одилов рақиби эронии худро маҷбур кард ки таслим шавад, а Осимхон боша рақиби қирғизи худро маҷбур кард ки таслим шавад. муҳорибаҳои пурраро дар YouTube канали ACA тамошо карда метавонед ва бояд қайд кард ки ҳардуи онҳо сазовори бонусанд ва умедвор мешавем ки ташкилоти ACA ба онҳо бонус медиҳад. мо боша ҳам Фаридун, ҳам Осимхон ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мекунем. баъди ин ғалабаҳои дурахшон, варзигарони тоҷик ба роҳбарони ташкилоти ACA муроҷиат карда гуфтанд ки дар гран-при соли 2023 иштирок кардан мехоҳанд. ва дӯстон фикр мекунем ки баъди чунин ғалабаҳои дурахшон ташкилоти ACA ин хоҳиши онҳоро рад карда наметавонад. ҳамчунин Фаридун Одилов баъди муҳориба оиди карьераи Нурулло Алиев ва Самандар Муродов дар ташкилоти UFC фикрҳояшро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Нурулло додари мост ва ӯ ба наздикӣ дар UFC баромад мекунад. ман ба ӯ барор мехоҳам. ман фикр мекунам ки ӯ худро дар UFC хеле хуб нишон медиҳад. аббос Самандар боша мо дар як дастаем. ӯ низ барои ма додар аст. мо ҳамаамон дар як даста дар як зал тамрин мекунем ва ман ба шумо як чиз мегӯм. Самандар дар UFC ба ҳама проблема мешава иншааллоҳ, гуфтааст Одилов. ва дӯстон, ногуфта намона ки шаби гузашта ташкилоти UFC расман муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Рафаэл Алвесро эълон карданд. акнун ин муҳорибаро рӯзи 25 феврал интизор мешавем ва боварӣ дорем ки ҳам Нурулло ва ҳам Самандар барои ҷанговарони UFC проблемаи калон хоҳанд шуд. дӯстон, шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт якчанд анонсҳои муҳорибаҳои беҳтаринро расман эълон кард ва биёед суханҳои Дана Вайтро гӯш мекунем. ба ҳама салом, ман президенти UFC Дана Вайт. имсол UFC 30-солагии худро ҷашн мегирад. барои ҳамин боварӣ дошта бошед, ки мо дар давоми тамоми сол муҳорибаҳои беҳтарин ташкил мекунем ва оғоз мекунем аз турнири UFC 284, ки рӯзи 12 феврал баргузор мегардад ва дар муҳорибаи асосии турнир ду чемпион вомехӯранд. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский ва чемпиони вазни сабук Ислам Махачев. чемпион зидди чемпион, якум рақами панфурпан зидди дуюм рақами панфурпан. супер муҳориба. баъдан рӯзи 5 март дар турнири UFC 285 чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Ҷон Ҷонс бармегардад ва ба вазни вазнин мебарояд, ки дар он ҷо ӯ бо чемпиони муваққатии пешинаи UFC дар вазни вазнин Сирил Ган барои камарбанди вазни вазнин муҳориба мегузаронад. баъд аз ин рӯзи 19 март турнири UFC 286 дар Лондон баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии ин турнир реванш байни чемпиони вазни ним миёна Леон Эдвардс ва чемпиони пешинаи ним миёна Камаруддин Усман хоҳад шуд. аз дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳориба дар вазни сабук байни Ҷастин Гейҷа ва Рафаэл Физиев мешавад ва ин муҳориба имконият дорад ки муҳорибаи сол шавад. баъдан рӯзи 9 апрел турнири UFC 287 баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии турнир реванш байни чемпиони вазни миёна Алекс Перера ва чемпиони пешинаи вазни миёна Исраил Адесаня хоҳад шуд. аз дуюм муҳорибаи ин турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним миёна байни Гилберт Бионс ва Хорхе Масвидал мешавад, гуфтааст Вайт. дӯстон, фикр мекунем ки дар ҳақиқат мо шуморо муҳорибаҳои беҳтарин интизор аст ва бесаброна ҳамаи ин турнирҳоро интизор мешавем. барои ҳамин дӯстон худи ҳозир дар канали мо обуна шавен, то ин ки аз ҳама хабарҳои муҳим саривақт бохабар бошед. дар комментария нависен ки аз ин муҳорибаҳо кадомашро зиёдтар интизорен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.